ва духтаракои хушро нигоҳ кунед чӣ хел платьёи фасонтон ёфтам рамрои якумсор дӯстони азиз духтои дубайст ки медонед чӣ габайни хилмон 450 сомон буд ҳозир аксия кати 180 сомон шудаги моделои 2026 нигоҳ кунед хушригӯшона сангои сваровски доранд аҷоиботан остинакошо манжет дора ами материала бихар кашокаш пеши дузанда бра ин квайка эбиён куртои тайёр харен мепӯшед медавен кортона буд мекунем бовар кунем бая бурга суроғара бугум дӯстони азиз 102 микрорайон рӯпарӯи родоми 3 бари доми сомон ҷоя пай зарина духтаракои хушрӯ ай ё тигрош ҳам ҳаст ай пӯсти мор беҳади бад иён фасона тугмадор ина бисёра тугмадор мепурсидагиё инам 180 сомон на 300 на 400 да 180 сомон куртаи духтаги тайёр дузандохташ 180 медузан бовар мекунед то охири видео нигоҳ кунед духтарако бо рангош ҳаста нишон додан мегирем ина дӯстдорони кабути электрик и барои шумо ҳай 180 сомон королевский бамбук ани сабза мегум дӯстони азиз аҷоибот хушрай ман шахсан хидмаи матош хидм курта дузондагиам шута истифода мекунем у сола бора ине ки ку имсол мақсад ман у сола бора мондагӣ имсол пӯшидаистам ягон чидаги нестам ё королевский бамбукои якумсор чай шута истифода мекунед чанд солам пӯшида метонед суроғара бозам фаҳмонем 102 микрорайон бари доми сомон рӯпарӯи родоми 3 ҷоя пай зарина ана шок дӯстони азиз нигоҳ кунед макасин ба лорико ҳастан ҳамқа хушрӯ ё 120 сомон будай ҳамаш ҳозир аксия кати 50 сомон шудаги бо размеротон ҳастай то апои великам пӯшена бинед чилякам доранд доставкаам доранд дӯстони азиз 102 микрорайон бари доми сомон рӯпарӯи родоми 3 ҷоя пай зарина доставка хоҳем доставка аз наздик дидан хоҳем марамат суроғара фаҳмондам духтаракои хушрӯ апай зарина шумода шарфҳои тӯйгардак маъракагардак оварда ира бинед ай 25 сомон ай 40 сомон гуфтена ай 40 сомон сар мешавад то 150 сомон шарфҳои фасона духтаро и шарфа бинед чихел хушрӯвакай вообще свечам необычный глакош бода чанд курта пӯшида мешавад туфли сурх дорем туфли сабз дорем сафед дорем вад мега ира бинед ино 150 равен дӯстони азиз аҷоибот хушрӯ лавакошон тур дора качествои борои апай заринара бисёриятон медонем борои худаш меёра мақсад нархошам дастраса качествои бошам зура даҷа намуно бисёр айни розбишам будай ини моделоам беҳад хушрӯ арганзо дора майчниам дорад амбрей духтарако айни бои свечам будай духтаро не свечам хушрӯи бада вообще багати мана не каседа дар кораи марҳамат 102 микрорайон бари доми сомон рӯпарӯи родоми 3 ҷоя пай зарина ина доставка хоҳем доставка низ ҳамчунин доранд инамира бор мекушем духтаро бубинам ки ва иқа хушрӯча и духтаракоиро медонед на айтагиш агар гипс кuni кор сатрбанд боши баъд хушрӯ меша агар румолчабанд боши ам абични аҷоибот фасон мебира сангакош вообще шикарни бад ина бинед дӯстони азиз ина дӯстдорини рангои молочниву коричневӣ шумодаи хеле шарфҳоям ҳастай духтарои хушрӯ медонед читон ёфтам ҳам курпа ҳам как просин истифода карда метонен апай зарина бори навоварда як одама бепул 60 сомон ду одама 70 сомон бо духтарония яъне дутарафан духтаракои хушрӯ качествашо медонед чихел зура шута истифода мекунем ягон чи намешавад бовар кунед шахсан ман хона дави кӯдакоро беами хона мекунам ҳам ғафсакай таги почада хушрӯ ҳам ҷинҷ намешавад бовар кунед барои дивано расо удобна ина бинед рангош зиёда аз 20 намудай духтаракои хушрӯ бабочка ҳастай тигровиёи фасон доранд ира бинед духтаро қа хушричаян 60 сомон 70 сомон як шуде бо дигарша ира бинед духтаро ина бардови тиграм доштиян дӯстони азиз 60 70 сом калон хоҳен калон мегирем майда хоҳен майда модело беҳад бисёрай бори апай зарина як дастаи духтаракои хушрӯ суроға 102 микрорайон бари доми сомон рӯпарӯи родоми 3 ҷоя пай зарина тамом дӯстони азиз апай зарина шумода медонед чӣ варадагай как барои диван барои кресла чизе ки истифода мебаред и ихтиёр дар дасти шумо креслада хушра барои чиркин нашудани кресло метавонед андозен хеле шубачай беҳад фасон мебуре и рангош ҳастай медонед чи дӯстони азиз ҳамё 230 сомон будай ҳозир 130 сомон шудай как протсина мешавад анохта дӯстони азиз одиночки лекин налочка ягон чи надоранд
ира бинен чиқадр светошон хушрӯ фиолетови сери тёмни коричневи молочневи хулоса як дунё ранг дорад сабсафедш вообще хушрӯи бад биромад духтаро то розви дорад духтаракои хушрӯ ина хаки ҳам доштая ина хаки ҳам дорад метавонед дар ватсапшон нависен доставка ҳам мекунандтон ҳамун сроға 102 микрорайон бари доми Сомон рӯ па рӯи родоми 3 дӯстони азиз апай Заринара бераҳмаш бовар кунед не ира мо бераҳм мегану не ки баръакс барраҳм нигоҳ кунед нижни билёи 90 сомонара чанд сомон кадай 50 сомон бовар мекунед ира бинед 50 сом 50 сом тигрови дӯстдоштаи мо шумо ду паралон дорад ҳамқа хушрӯча двоечки 50 сомон шок цена розбичка ин ҳастай духтарако ай молочничаш ҳастай коричневича ва молочнича ани кабутам чиха хушрӯа нигоҳ кунед цветои чиха необични дорад дӯстони азиз не цвета ман аз мебинам на двойка 50 сомон грандиозни акция бё коричневи да ҳама чи тренчи дар таҳпушам трендиш кунед дӯстони азиз ира бинед 50 сомон вай светои баҷоша ай пуш мондиян ки аввал пеша бихарам ба фикрам габайни хилм апа Зарина неста ҳарчи мегем хай шӯхӣ кардем бид кадем ай фиолетовиам бидай дӯстони азиз пуштакош дабон қафасоно бисёра ира бинед 50 сомон ҳамаями ранги сиёҳ ҳам дорад духтаро ниш ранги сиёҳ ҳам доштай суроға бошад дӯстони азиз қариб корвон бугум 102 микрорайон бари доми Сомон рӯ па рӯи родоми 3 ҷои апай Заринай духтаро ҳама балх мепурсен ҷои апай Зарина да балх ҳам ҳаста и ягон чи қафо намонда чи материали фасони дар корон ҳастай дар ҷои апай Зарина ҳастай бо нархора намеген чи хеле 400 сомон балх рангоша бинед бо ғайра ин рангоша доран дар ватсапшон нависен адели сурат мепартиян хеле закаса қабул мекунанд доставкаам роӣ мекунанд таҷа италиянка бани органзо якум сорт ипеки аднатони не хеле ипекои новинка духтарако оча модаям фасон иноям нархошон ҳар хеле то қабалх нашафтум 400 сомон ватсапшон нависен маълумоти бештара дигар аз ваёшон бигирен дигар шарфу паплиною италиянкошон маълумоти бештар аз ватсапшон мегирен духтаро не чебурашка бидам ва хиёлам ҳамқа ҳами ранг мада маъқулай агами ранг то эску туфтарим дум радуга маъқулай сумкача 50 сомон ира мегирем духтаро бо дорин ая бо доштан духтарако мада хеле цвето маъқулай ба инами чебурашка ба хиёлам анам яка нағзе бидум гӯшча парака ана ёра бинед духтарако хушрӯ барои садик сумкачо на 70 на 80 50 сомон қа хушрӯвакан бовар кунед апай Зарина борора рафта ай хитои Дубай чинда меёра ина бинед ва иша бинед чиха хушрӯчай 50 сомон ами кӯдак садик рав набоша нем сумкачаша дадориш ду чиз бумон ку садик худаш зоратон мекунад ки оча тезтар садик бибарен ина барои бачаакон бидай 50 сомон ҳар чизе ки дар амҷа сумкача диден анамё ҳамаш 50 сомон дар ҷои апай Зарина дар 102 микрорайон дӯстони азиз бари доми Сомон рӯ па рӯи родоми 3 духтаро нигоҳ кунед чихе кашлукои фасон дора апай Зарина аксияшон кардаган 100 сомон 101 намуд набинед миёмиё медонена ниёзбеҳа тренч деги аз инстаграмда инаям 100 сомон бо касе бисёр мехара чанд сумкача мегира арзон мекунанд ҳама инамиё 100 сомон аксионияй суроға 102 микрорайон бари доми Сомон дӯстони азиз рӯ па рӯи родоми 3 ҷои апай Заринай 1001 намуда бовар кунед ассалому алайкум дӯстони азиз рӯзи ҳамагитон ба хайр бошад имрӯз дар 102 микрорайон қарор дорем рӯ па рӯи родоми 3 ина дӯстони азиз мағозаи апай Зарина мағозаи очабача мегане ки ғайраи очабача 1001 майдачӯйдаи дигар дорад меравем аз дохили мағоза никтои 450 сомона медонем чанд сомон шуда дӯстони азиз 180 сомон шок ценаи бовар мекунем дӯстони азиз ҳозир дохили мағоза медонем ва чанд намуд вариантҳо ҳаста ма пешниҳодтон мекунам нишон метавон бинед дӯстони азиз ман ҳамаи нем чизоро дона видео кардагӣ мемонам шарфо ай 40 сомон то 150 сомон пастело сумкачо 50 сомон пастел покривал бигем ира чизе ки бугӯ меарза ҳама чизе дар кор меша ай 50 сомон то 60 сомон я одама додама 50 60 70 сомон ба хелом нижни билоя аксара берамш 50 сомон обуфо 50 сомон баҷа курпо аста ёра хешан обзор карагнесен бо ира ватсап да нависен аделин да ҳар якта шумо сурат мепартен дӯстони азиз 1001 намо чиза доран балх омадаги ипек омадаги сумкачо 100 сомон хулоса нарх наво ай грандиозни гузаштаги ҳатто парфюмам дӯстони азиз 101 намо дора метавонед ватсапшон да нависен доставкатонам мекунанд 102 микрорайон дӯстони азиз чунки суроғара фаҳмондед